дар шаҳри Душанбе мизи мудаввар бахшида ба муаррифии хати оҷилӣ дар мавзӯи муҳоҷирати бехатар ва мубориза бо хариду фурӯши одамон баргузор гардид. Дар чорабинӣ масъулини идораҳои дахлдор ва намояндагони созмонҳои байналмилалӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. Дар рафти ҳамоиш гуфта шуд, ки лоиҳаи муҳоҷирати бехатар ва мубориза бо қочоқи инсон ин як лоиҳаи 5-сола мебошад, ки ба коҳиш додани хариду фурӯши одамон дар байни шахсони осебпазир ҷомеаҳо ва аҳолии Тоҷикистон тавассути пешбурди муҳоҷирати бехатар ва баланд бардоштани дастрасӣ ба хадамот, ки аз осеби равонӣ ба синну сол ва ҷинсият ҳассос мебошад, равона шудааст ва аз ҷиҳати фарҳангӣ ба қурбониён ҳассос аст. ҳадаф аз ташкили чорабинии мизи мудаввари имрӯзаи мо ин муаррифии худи хати оҷилӣ ва барномаи муҳоҷирати меҳнатӣ ва муқовимат ба савдои одамон мебошад ва дар таи як сол аст ки ин хати оҷилӣ кору фаъолият дорад ва имрӯз мо мехостем ки аз рӯи ҳамон фаъолияти ҳамин хати оҷилӣ як натиҷагирӣ кунем ва мехостем ки бо ниҳодҳои давлатие ки вобаста ба муҳоҷират кору фаъолият доранд бо онҳо ба як ҳамкории муфидро судмандро ба роҳ монем. Ба ҳамин мақсад низ ҳам имрӯз мо як чорабинӣ ташкил кардем. Имрӯз чӣ хеле ки аллакай шумо ҳам дида истодед, фаъолона ҳамаи ниҳодҳо иштирок доранд, оид ба масъалаҳои умуман мубрами муҳоҷирон баррасӣ намуда истоданд ва бештар ва бештар тарғиб кардани ҳамин хати оҷилӣ ки имрӯз бевосита аз худи вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғули аҳолӣ низ дастгирӣ карда истодааст ва аз ҷониби созмони байналмилалии муҳоҷират дастгирӣ ёфтааст. Кору фаъолияти он идома дода шудааст ва умедворем ки ин лоиҳа низ ки дар чорчӯбаи ҳамин лоиҳа амалӣ шуда истодааст, солҳои оянда низ фаъол мешавад ва бештар мардум барои аз хизматҳои ҳамин хати оҷилӣ баҳравар мегарданд. дар ҷараёни мизи мудаввар маълумот дар бораи корҳои анҷомдодаи хати оҷилӣ пешниҳод гардида, инчунин дурнамои минбаъдаи рушд ва таҳкими ҳамкорӣ бо ҷонибҳои манфиатдор дар доираи лоиҳа баррасӣ шуданд. ҳамкории созмони байналмилалии муҳоҷират ва ҷомеаи шаҳрвандӣ бахусус бо созмонҳои ҷамъиятӣ яке аз самтҳои афзалиятноки лоиҳаҳои созмони байналмилалии муҳоҷират дар Тоҷикистон ба шумор меравад.